ассалому алейкум тамошобинони азиз, бори дигар хуш омадед ба канали мо ва ба видеои имрӯза. ҳозир мехоҳам барои шумо паплинои камакак арзонтарака нишон диҳам. Сангои тоза доранд. аз паплинои арзон сангои димсурчам ҳастай ва ё 65 сомонанд дӯстони азиз. баъд бо санги пастиш аст вайш бо арзонтарай. Айне ки ҳозир шумо мебинед ҳамаш санги тоза доранд, материалошам нахстаракай. Доинг нестан пешакӣ гап занам. И чанд смай? 3 метраш? 80 сомон. Ана ин амудо 80 сомон. Касе ки опт мегира бо арзонтарак мешава. Марҳамат. Видео аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, якум риад пешниҳоди шумо шуда истодааст. Мо доставка дорем. Метавонед ки мисол дар номерои экран ҳаст рақамои мо, метавонед ба ҳамин рақамо нависед дар WhatsApp. Бо доставкара ман мефаҳмонам чи дар Русия ва чи дар Тоҷикистон доставка ҳастай. Ина гулора бинед чӣ хел гулои хушрӯи паплино. Ишам ам хела амирӯза чи видеое ки чи намуд паплине ки ман нишон метиҳам доставкаш вайш бахшиш 3 метраш 80 сомонай. Слинган ино. Ана гули хушрӯ. Фасон. Чӣ хеле ки гуфтам, касе ки опт мегира бо арзонтарак мешава. Ази бо дигар рангам доред ба фикрама? Барое ки порсол буд. Тёмносини гулои ҷудогона. Касе ки мисолам хеле рангора нағз мебина, марҳамат ҳастай. Инчунин сиёҳ. Ина сангошона бинед. Аз наздик бо ман нишон метиҳам ки сангошон хушрӯ. Сваровски сангҷо. Бо дигаршан нишон тие. Ана ин амуди дигараш, ишам ам хе нархш. 3 метраш 80 сомон. Пайлма. Ира бинед хе сангош фасонай. Қичам паплин нағзай. Хе тыны ки бад нестай дӯстони азиз. Марҳамат. Дар кор бошад. Аз инам метавонед ки дархост кунед. Яда нусхаи атласиам ҳастай. Аз ино доингаш буд, вале доинг нестай дӯстони азиз. Аммо сангошон тозаяй. 3 метраш 80 сомон. Марҳамат. Метавонед аз ин дархост кунед. Оз бо гулмайдашам нишон метиҳам. Ина марҳамат. Касе ки гули майдара нағз мебина. Паплинакошон хушрӯай хеле тыны ки бад нест набинед, аз наздик нишон метиҳам. Ва сангчошон набинед чӣ тозаяй. Агар шумо дар паплини мисол санги простоиш дар кор боша, паплини арзонтар ҳастай 65 сомон. доставка доре, метавонед нависед дар бораи мисол касе оптум мегира бо гап мезанем ва ё бо арзонтарак мешава касе оптум гира. Ана ин намудам хушрӯ гулош. қичам ғавзтара ибо аз ушда. Гулош аҷоиб. Нархаш 80 сомона. О навай гули майдаи дигарам нишон тие. Анаям гулмайда. Сангша бинед чӣ хушрӯ задагиай. Ино сангои дождикан. Марҳамат. Аз игл бо дигар рангам дора. Марҳамат. Дуранг аз ин, аз игл майда. Ане евростилай. Як либосуш 150 сомон буда вақтшина ки ҳози як расветка ки мондай мо ина раст продажа кардем 80 сом гуфтесем. Бинед дар ҳақиқатам хушрӯ. И вообще паплини қиматай хеле арзонак нест. Вақте ки бо расветкаш тамом шид як дона мондай мо ҳаму чизак мегирем дар қатори ҳамино нархи ҳамино мефурӯшем. Фаҳмо. Бисёр рангшам хушрӯ бирӯзовӣ. Ана вайшам бошад. Нигоҳ кунед. Намучам гулошам. Фасон евростил. 80 сомон як либосаш. тамошобинони азиз, Луи Витон. Бисёр хоҳиш мекунанд духтарака амира нағз мебинанд. Игла иҷа сиёҳуш ҳастай, баъд розуиш ҳастай. Тобистонда шояд ки рангои дигаршам биёя. Иё хушрӯвошанд. Аз ино медонед бо ам хе сорти пастчам ҳаст. Иёям ами 3 метраш 80 сомонай.
нависед, мо доставка мекунем хидмон, чи дар Тоҷикистон ва чи дар Русия. хулоса беҳтарин материалот танҳо барои подписчикони канали мо. Мондани лайкро фаромӯш накунед. Хайр.